салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо пешниҳодатон мекунад. оғоз мекунем. шикасти футболбозони ба қавле воҳима аз футболбозони назарногир ё ба истилоҳ дуюмдараҷа. Манчестер Юнайтед ки ҳоло яке аз беҳтарин футболбозони дунёро дорад, ба тамом дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо аз дастаи Янг Бойси Швейтсария шикаст хурд ва футболбозон ва мухлисони Янг Бойс гӯё дар финали Лигаи Чемпионҳо Манчестерро шикаст дода бошанд. шумо дидед ки баъди ҳуштаки охирини довар чӣ хел футболбозон шодикунон сӯи тӯдаи мухлисони минбар давиданд. Янг Бойс 3 сол шуд дар Лигаи Чемпионҳо набуд ва охирин маротиба аз гурӯҳи худ бо ҷои чорум аз маърака берун шуданд. аз ин рӯ мухлисони ин даста баъди бозӣ ба қавле тӯй барпо карданд. онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ менависанд ки Янг Бойс бо ҳисоби 2-1 Роналдуро шикаст доданд. мардум номи ин даста Роналду нест, Манчестер аст. аммо ба назар чунин мерасад ки Роналду дар қатори он ки футболбози як даста аст, ҳамоно дар дохили даста мустақилият ё худ дастаи дигар таъсис додааст. ӯ дар ин бозӣ голи ягонаи Манчестерро зад ва бар замми он ки Манчестер бозиро бохт, вале Роналду ба саҳифаи таърихи инфиродии худ рекорди нав зам кард. ӯ ину он не, балки рекорди ҳамтои худ аз ПСЖ Лионел Мессиро такрор кард. ин 36-умин дастае дар Лигаи Чемпионҳо буд ки Роналду ба дарвозаи он гол задааст. пештар аз ин рекорди мазкур ба Лионел Месси рабт дошт ва акнун дар ин нишондод ҳарду баробар гаштанд. хоҳем нахоҳем то Месси дар ПСЖ гол назанад, ҳама Роналдуро тавсиф мекунанд. ба мухлисони Месси бошад, сабр мехоҳем. мегӯям ҳозир ёфт мешуда бошад нафаре ки бозиҳои Барселонаро тамошо кунанд, мисле ки мухлисони ин даста шумораашон кам ё хомӯш шуданд. ана шумо чӣ хел мухлисед, лекин дилам ба шумо месӯзад ки имсол зиёд саргардон шудед. баъзеҳо кӯч бастанд ба Париж, баъзеи дигар аз худи Италия ба Англия омаданд. ин гуноҳи шумо нест, пулдорон гунаҳгоранд. хулас Бавария ба хонаи ҳолу вайронаи Барселона омад ва машинаи олмонӣ дар Камп Ноу Барселонаро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. як гол Мюллер зад ва 2 голи дигарро феълан беҳтарин футболбози сайёра Роберт Левандовски ба тури дарвоза ворид кард. нишондодҳои бозиро агар бигӯем, дилатон аз Барса гуфтани даста хунук мешавад. Барселона ягон зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Бавария назадааст ва ин дар ҳолест ки олмониҳо 7 зарбаи мустақим доштанд. зарбаҳое ки ҷониби дарвоза равона карда шудааст аз Барселона 5 то ва аз Бавария бошад 17 то аст. чанд соли охир Бавария мисле ки дар кинои футбол нақши кушандаи Барсаро бозӣ мекунад. ҳисоби умумии 3 бозии охири Бавария ва Барселона 14-4 бар суди дастаи Бавария аст. ба чӣ хел Месси дар ин даста фаъолият намояд? ҳоло Барселона дастаи сатҳи Месси нест. ҳоло мухлисони даста ба таназзули тимашон Роналд Куманро гунаҳгор медонанд. вале медонед Куман доир ба ин мағлубият чӣ гуфтааст? ба мо танҳо 3 ҳамлагар дастрас буд. ҳолате буд ки мо аз лиҳози тактикӣ бозиро идора мекардем. мо бозигарони ҷавоне дорем ки оянда футболбозони хуб мешаванд. инро қабул кардан мушкил аст, вале бояд интизор шуд ки вазъият хуб шавад ва футболбозони ладбардошта баргарданд, гуфтааст Роналд Куман. аз ладбардоштаҳои Барселона Ансу Фати, Серхио Агуэро ки ҳоло боре ҳам бозӣ накардааст ва ба Усмон Дембеле метавон умед баст. вале шумо мутмаинед ки ба баргашти инҳо Барселона ба суперсатҳи қаблии худ бармегардад? ман дигар ҳеҷ ба ин бовар надорам, чун Барселона 50% ба гумони ман аз Месси вобастагӣ дошт, вале Левандовски ҳоло ҳам аз Барса метарсидааст. ӯ гуфтааст ки мо албатта ки ба Камп Ноу барои ғалаба омадем, вале медонем ки Барселона дар хонаи худ хатарноктарин даста барои дилхоҳ ҳариф аст. аммо мо нишон додем ки мо ба ин ҷо барои соҳиб шудани 3 хол омадаем, гуфтааст Роберт Левандовски. мегӯям Месси нест, овози баъзе бачаҳо баланд шудааст. тақдири яке аз беҳтарин ҳимоятгарони дастаи Манчестер Сити ҳоло дар гардиши мушкилтарин пайроҳа қарор дорад ва дигар мо дар интернет-мағозаи Сити бо исми Бенҷамин Менди ҳеҷ пироҳану пойафзолу аксу чизҳои дигар дастрас карда наметавонем. қаблан Бенҷамин Мендиро барои даст доштан дар 4 ҳолати таҷовуз гунаҳгор донистанд ва ӯро паси панҷараи суд бурданд. аз ин рӯ дастаи англисӣ дар сомонаи интернет-мағозаи худ кулли ҷиҳоз ва маълумотое ки доир ба ин бозигар буд
тоза кард. Дигар дар ҷои ҷустуҷӯ бо навиштани исми Бенҷамин Менди ҳеҷ маълумоте дар сомонаи мазкур пайдо намешавад. Гуфта мешавад ки аз болои футболбози мазкур 4 аризаи шикоятӣ аз шахсони синни солашон аз 16 боло ба мақомоти судӣ ворид гардид ва ӯро полисҳо ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд. ҳоло дастаи Манчестер Сити барои таҳқиқотҳои судӣ футболбозро то 24 январи соли оянда ба рухсатии бемуз равон карданд ва ин қазия ба чӣ анҷом меёбад номаълум. як ҳолати аҷибе пеш аз оғози бозии дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Янг Бойс рух дод ки ҳоло кулли расонаҳои хабарӣ дар ин маврид мегӯянд. ҳангоми тамринҳои пеш аз бозӣ дар майдон Криштиану Роналду тӯбро бо зарбаи сахт ба суроғаи номаълум зад ва ногаҳон ин зарба ба як корманди майдон ё хонуме ки ҳушу ёдаш ба кор банд буд расид ва кор то ҷое омад ки хонум аз ғояти зарбаи сахт ба замин афтод. дарҳол ҳамкоронаш ба кӯмак шитофтанд ва ба иттилои шоҳидон Роналду бо шунидани ин хабар худро гунаҳгор эҳсос карду сӯи он хонуми ранҷдида шитофт. дар аксҳо дида мешавад ки барои сари кор овардани хонум Роналду низ бо ҳамкоронаш кӯмак мерасонад ва ниҳоятан хонум сари кори худ баргашт. Манчестер Юнайтед бошад дар ин дидор аз ҳариф шикаст хӯрд ва ҳатто Роналдуро дар дақиқаҳои 70 иваз карданд. бар замми шикасту нобарориҳо Криштиану баъди бозӣ хонуми мазкурро ҷустуҷӯ мекард ва вақте ӯро ёфт пироҳани футболии худро ба он хонум ҳамчун рамзи оштӣ ҳадя кард ки баъдан аксҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуданд ки чӣ хел хонум бо ин пираҳан акс мегирад ва ҳатто онро ба бар карда ифтихор мекунад. инро мегӯянд пеш аз олим шудан одам буданд. дар сояи бозии Манчестер ва Янг Бойс бозии дигари гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо пинҳон намонд. медонед барои чӣ? дар як қисми бозии дастаҳои Севилия ва Ред Булл Залцбург 4 маротиба пеналти шуд, вале ҳисоби бозӣ 1-1 хотима ёфт. 3 пеналтии ин бозиро як бозигар ба вуҷуд овардааст. роҳҳои ба миёнории пеналтиро ҳангоми бозӣ футболбози дастаи Ред Булл Карим Адееми нағз омӯхтааст ва имшаб лозимаш омад. дар дақиқаи 11 бозӣ ҳимоятгари дастаи Севилия Диего Карлос муқобили Карим қоидаи бозиро вайрон кард ва кор то зарбаи 11 метра кашид. Карим Адееми худаш ба иҷрои зарба пардохт, вале туп ҳатто ба дарвоза наздик нашуд. дар дақиқаи 21 муқобили боз Карим Адееми Хесус Навас қоидаи бозиро вайрон кард, вале ин навбат зарбаи 11 метраро ба ӯ бовар накарданду ба Лукас Сучич доданд. Сучич бе ягон мушкилӣ ҳисоби дидорро кушод. дар дақиқаи 37 бозӣ боз Адеемии коркардкунандаи зарбаҳои ҷаримавӣ ба дарвозабон 1-1 баромад ва дарвозабон пеш аз оне ки ба тӯб расад ба пойҳои Карим расид. боз пеналти ва боз Сучич дар назди тӯб, аммо ин навбат Сучич тӯбро вориди дарвоза кардан натавонист. дар дақиқаи 42 бозӣ футболбози дастаи Севилия Юсеф Эн-Несири бо услуби Карим Адеемии бозиро баромонд ва тавонист ки пеналти кор кунад. Иван Ракитич назди тӯб рафту пеналтиро ба гол табдил дод. аз 4 пеналти 2-тоаш гол шуд, вале Карим Адеемиро қариб ки куштанд. ба ҳамин тамом то дидор хайр.